бародари хурдӣ будан баъзан хуб аст. Ака туро нигоҳбин мекунад ва масъулияти бештар дар хона бар дӯши ӯ меафтад. Вале вақте гап сари футбол равад, бародари хурдӣ будан на чандон хуб аст ва ту ҳамеша дар сояи акаат хоҳӣ монд. Мо то имрӯз зиёд шоҳид шуда будем ки миёни бародарон чӣ хел фарқият буду, ҷавонон чӣ қадар кӯшишам накунанд, мисли бародарашон комёб шуда наметавонистанд. Ин гуфтаҳоро ба мисоли бародарон Беллингем, Мбаппе ва дар гузаштаам бародарон Азар, Фердинанд ва Невил дидан мумкин аст. Аммо боз бозингароне пайдо мешаванд ки ҳамаро дар ҳайрат монда аз акаашон шӯҳрати бештар пайдо мекунанд. Навори имрӯза аз ҳамин бозингаронро манзуратон мегардонад ва обуна шаведу то охир тамошо кунед. Евро 2024 ба марҳилаҳои ҳассоси худ расид. Иштирокчиёни якчорфинал пурра маълум гашт ва як хатогӣ мунтахабҳоро ба хонаашон мебарад. Кадом мунтахаб ба ақидаи шумо қаҳрамони Аврупо шуда метавониста бошад? Тамошои бозиҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшоканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомони дар аввалини ҳисобпуркунӣ бо промокоди TAJFUT пешниҳод мешавад. Силкаи зарури дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз Нико Уильямс шурӯъ мекунем. қиссаи ӯ ҷолиб аст, зеро аз бародараш Иньяке 9 сол ҷавонтар буда дар дастае баромад мекунад ки акааш шоҳигарӣ мекунад. Футболбозони ҷавон аксаран ба дастаҳои дигар мераванд ки аз худ ном бароранд, вале Нико дар Атлетик Билбао монду ҳунарнамоӣ кард. ҳоло дар синни 21 солагӣ ӯ аз бародараш дида бозии беҳтар нишон медиҳад. Иньяке солҳои дароз даъват ба тими миллии Испанияро интизор монд ва чанд бозӣ ҳам гузаронид, вале мавқеи доимӣ пайдо накард. Барои ҳамин соли 2022 ӯ бозӣ дар мунтахаби Ганаро интихоб намуд. Нико бошад аввалин даъватро ба тими 19-солаҳои Испания гирифт ва ҳоло бошад бозингари асосии яккачини кишвараш аст. Гуфтан мумкин аст ки ӯ дар ҳақиқат бародарашро дар ҳайрат монд. Нафари дигаре ки бародарашро ҳайратзада кардааст, ин Яя Туре мебошад. Яя аз Коло чунон муваффақ шуд ки ҳама ӯро бародари калонӣ фикр мекарданд. Дар асл Коло корномаи чандон баде надошт. ӯ дар Арсенал, Манчестер Сити, Ливерпул ва Селтик бозӣ кардааст ва ҷомҳои зиёдро аз қабили ҷоми Премер-лига бо Арсенал соли 2004 соҳиб шуда буд. Барои ҳамин Яя бояд аз инам комёбтар мешуд ки дар ҳақиқат ҳамин корро кард. Дар аввал ӯ 6 ҷомро дар Барселона болои сар бардошт. Баъдан бошад худро легендаи ҳақиқии Манчестер Сити тавонист кунад. Дар Африқо бошад 4 сол пайҳам беҳтарин бозингари сол гашт. Коло бозингари хуб буд, вале додараш легендаи ҳақиқӣ дар футбол шуда тавонист. Акнун аз ду собиқ бозингари Сити ба ҳозирааш менигарем. Хулиан Алварес. боварӣ дорам аксарияти шумо намедонистед ки Алварес бародаре дорад ки ба футбол машғул аст. Аслан ӯ ду бародари футболбоз дорад, Рафаэл ва Августин Алварес. Ростӣ агар додаре дошта бошед ки қаҳрамони ҷаҳон ва требли аврупоиро дар 23 солагӣ карда бошад, аз ӯ гузаштан кори осон намешавад. Ҳар ду бародарони Алварес дар Англия дар лигаи даҳум бозӣ мекунанд, аммо новобаста ба сатҳи бозии онҳо, Хулиан аз хоксорӣ дар вақтҳои холияш ба тамошои бозии бародаронаш меравад. Ин ҳикоя ба қаҳрамони дигари ҷаҳон, Алексис Маккалистер шабеҳӣ дорад. Мисли Алварес, Маккалистер ду бародари футболбоз дорад, Франсис ва Кевин Маккалистер. Оилаи онҳо аслан одамони футболианд, чун падар ва амаки онҳо низ футболбозони касбӣ буданд. Алексис аз ҳамаи онҳо боло рафт гӯем мешавад, чун ӯ ягона Маккалистер аст ки ҷоми ҷаҳонро соҳиб шудааст. Муваффақият бошад ба муносибати бародарон таъсир нарасонед. Дар ёд доред вақте Ливерпул бо Унион дар ҷоми Аврупо рӯбарӯ шуда буд, он ҷо бародарон бо ҳам суҳбати тӯлонӣ дошта муте менӯшиданд. баъди бозиам ивази либоси футболӣ карданд ва аз ҳолати пешомада лаззат мебурданд. хулоса Алексис аз бародаронаш дида комёб шуд, вале муносибати хоксорона байни онҳо аз байн нарафт. шумо низ дар ҳама ҳолат хоксор бошед. ба ҳамин тавом дӯстон, обуна шуданро фаромӯш насозед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед.